Салом дӯстони азизу гиромӣ, хуш омадед ба канали мо. Соат 1 шуд, ровна гӯем. Баъд вай туб рафта. Баъд ман видео кардана саҳар кардам. Рости гап саҳар кати ман хонаҳои ҷамъогир кардам тамом. Нақша доштам ки ҳамам хонаи пурра уборкаи калон кунам гӯем, барое ки дина кӯдако сар шудан ва хостам тоза кунам шуда, лекин бо хушум надод ва мӯи сари сиёҳуша дидам ки аллакай баланд шудагӣ ҳастай ва моша паст кардам, хел худам ва мошина дорем. Моша хушрукара паст кардам, бо инҷош хеле фасон кардам гӯя ба хидмака ва инҷода сиёҳуша обед кардак, ака хоб мерадам, чашмош пури хобай. Берун ҳаво беҳад хушрӯ ҳастай, офтобаки наст. Чичум? Ҳозир ту хора, ма ҳозир мерам қанд мебиёрам. Майли. Ҳала михел ва вақте ки ҳозир ва вақте ки мӯи сари сиёҳуша паст кардам, ябора обозидо рондам шаю, баъд моҳои худам шона кардам, дидам ки аллакай поёни моҳои худам низ беҳад безеб шудагӣ ҳастанд ва хостам ки камтараша бубурам. Баъд буридам камтараша гӯем вай кардам. Баъд нахостам дига як кор кардам, фақат худамда аҳамият додам. Гуфтам ягон маска мекунаму худамда нигоҳ мекунам гӯем, тамом имрӯз рӯзи ман буд гӯем. Ман фақат худамда нигоҳ кардам, тамом хонада не. Барое ки дина уборка кардагӣ будам, баъз гуфтам хай имрӯзам вай шавад агар бегоҳ як бор уборка мекунам, лекин бо фикр кардам ки ҳамон ваяш витишкаш ҳаст ку ҷои ваяш вентилятсияи ванна ҳамонҷо беҳад чиркин шудагӣ ҳастай. Ҳавай гуфтам ки хай бегоҳ шавҳарам биёд, мегумшона ки кушоянша як бор полнистики то ки дарунаша низ тоза кунам ябора, баъд хушрӯ уборкаи калон кунам гӯем. Ҳама кафелояшум, пластикаҳошашум, яъне потолокашашуям гуфта. Барои ҳамин хотир ҳоли ба ҳазур ҳастам. Ман хел фикр кардам ки чӣ кор карданам дар кор, нақша кашидам гӯем. Намехози сиёҳуша хобуш барад ва ман як бор видеоҳое бинам, комментарияҳое низ нахондам, комментарияҳое даромада бинам кани чӣ гап ҳастай. Ман ҷида каме картошка мондам ва каме зуволача ҳастай, бегоҳ да хӯроки сӯюқ ҳастай ва ман гуфтам ки каме ҳамон зуволаҳоя гирифтам пирашки пазам. Барои он ки мехостам нон кардан, леки аёдам буромаде. Сиёвуш, Нилуфар нестанд ягонташ, бобошу момош вай рафтан, чӣ мегӯянд, аэропорт рафтан ва кӯдакоя низ гирифта рафтан аэропорт. Ман нарафтам, барои он ки ман кор доштам. Баъд гуфтанд ки мо худамо мерем. Рости гап дӯстони берунам хел гарм ки ман ҳозир соат 5:30 шудагӣ ҳастай. То ҳол беҳад ҳаво гарма, умуман вай чӣ мегӯям гашта намешавад. Ман ҳамин хонада ба зур гаштаистам гӯем, ай гармия, беҳад ҳаво гарм. тупа мана кӯдако омадан аллакай ай аэропорт, шом шудааста, ним соат пас шомай. Чӣ? Майли, ҳозир ман дастархона мепартом, ҳама каса мешинем вай мекунем, ужин мекунем. Ҳозир дашт биён ва инҷода ман чӣ хеле ки мебинем камакак бисёр не камтар пирашка кардам, тамом зуволаш бо 1-2 донаш мондак, хайҷ гам не, бо ин дафъа ягон вақт мекунам. Нон набуд, барои ҳамин хотир ман пирашка кардам. Пага насиб бо нон кардам. Ҳамаш ҷӯши сӯзона Нилуфар. Ҳозир ман дастархона партом. Эй вой худои ман, не набинам. шапка. Дӯстони азиз, бегоҳи рӯста мехоҳам каме ҳамроҳ суҳбат кунем ва ман комментарияҳои ҳамин рӯзи дароз хондам, дина хондам ва дина успед накардам ҷавоб доданда. Хостам ки ҳозир каме шишта суҳбат кунем дар бораи комментарияҳо. Ман кӯдакои вай тарафта хобондам, тайёрӣ аллакай ба хоб гӯем ва
чхеле ки мебинен рӯи ман блестудасе ман гел кардагӣ ҳастаму баъд хостам ҳамхел суҳбат кардан. Мехоҳам як комментарияда ҷавоб гардондан ва аз шумо низ пурсидан, шумода низ гуфтан ҳамин комментария. дар он ҷо нависондагӣ буданд ки апай Нилуфар шумо блогер ҳастен ва шумо бояд ки чӣ коре ки дар зиндагӣ мешавад умуман гӯем ба ҷо накунен, бояд ки мода гӯен, касе чӣ саволе метиҳад шумо бояд ки ҷавоб гардонен. Гуфтам ҳамин гапҳои нависондагӣ ҳастанд. ва рости гап ман ҳайрон мешавам ки ва ҳам бода аввалаш нависондагӣ ҳастанд ки шумо блогер ҳастен, шумо бояд ки чӣ гапу коре шавад шумо гӯед. Ман дар ютуб гӯем ҳар рӯз видео мекунам, ҳар рӯз сана ба сана видеоҳоям мемонам. Аллакай одамо мегӯянд ки видеоҳои шумо ранги сериал банед шудагӣ ҳастед. Дар ҳақиқат ҳамхе ман ҳаракат мекунам ки ҳар рӯз видео кунам то ки тамошо кунанд одамо ва ҳаракат мекунам ки видеоҳома гӯем дуру дарозам накунам, кӯтоҳи бадам накунам гӯем. Барои он ки мешавад рӯзҳое ки мана имрӯза чӣ хеле ки имрӯз буд, яъне ягон гап нест, ягон кор нест умуман ва ҳаракат мекунам ки ин видеоҳоя кӯтоҳ кунам. Боз мешавад рӯзҳое ки беҳад шавқовар мешавад, пухту пасҳо мешавад, сайру гашт мешавад ва ман ҳаракат мекунам ки вай видеоҳои бисёртар кунам, барои он ки дар ҳақиқат шавқовар мешавад ва ин хел видеоҳое ки рӯзи дароз хонадам ҳаракат мекунам ки кӯтоҳ шавад, ки дилгир нашавен шумо. Ана мехел ва аз ин зиёд бо чӣ кор кардан дар кор, масалан чӣ гуфтан дар кор. Ман намехоҳам проблемама ё ки душворима гӯям дар видеоҳом гӯям ё ки ягон чӣ умуман. Ва ҳама вақт ҳаракат мекунам ки ҳамин даруни хонаи худам, зиндагии худам гӯем, ҳамин хариду, пухту пазу, боркаву умуман ягон чӣ пурсидан ҳана мехели кору бор. Проблема не, ягон чиз негӯем умуман. Ва мехоҳам бо шумо пурсидан ки масалан ҳамин шумо блогер нестен, пеш аз ҳама ман намегӯям ки блогер аст. Блогер нестен. Камбудиҳои зиндагитона кида нақл мекунед. Ман боварӣ дорам ки ҳар як зани тоҷик умуман ман худамам хозам ҳастам ки намехоҳам ки сирри ҳамин оила, ҳамин гапу коре ки дар оила мешавад бромада кӯчада гап задам. Чӣ хеле ки мешавад вақтое ки беҳад ғамгин мешавам, дилгир мешавам, мехоҳам ҳамон гапҳои гуфтан ва ай беғарзи масалан ҳам шита видео съёмка карда шумода нақл кардан дигар ҳеҷ ка нест ки ман нақл кунам. Мехоҳам ҳам гапа гуфтан гӯям ва мегӯям мешавад хеле коро гӯем, лекин бисёртар ҳаракат мекунам ки проблемаи зиндагӣ чизе ки дар зиндагӣ ҳаста дар ҳамин даруни хона бошад ва дар ҳамин даруни хона ҳал шавад. Ва гуфтанӣ ҳастам ки ҳар як зан бояд ки ҳама хел бошад. ҳозир ҳар як одам, ҳар як оила проблемаи худаша дорад ва ягон каси дига дар проблемаи ман ё ки проблемаи шумо дар кор неста. Як рӯз ман инстаграмда ҳам хел хондам, дар ҳақиқат дар ҳамон ҷо суханҳои хуб нависондагӣ буданд. Нависагӣ буд ки ҳаракат кунен ки ман аку чӣ хел гӯям тоҷшана мехонаму русикати нависондагӣ буд. Ман тоҷикикати шумода мегӯям. Дар он ҷо нависондагӣ буд ки ҳаракат кунен ки проблематона ҳеҷ кас нагӯен. Барои он ки шахсоне ҳастанд ки проблемаи шумоя шинида хирсанд мешаванд ки шумо ҳамхел проблема дорен, ҳамхел камбудӣ дорен, ҳамхел душворӣ дорен гӯен. Бо шахсоне ҳастанд ки умуман ваёда фарқ нест ки шумо проблема дорен, чӣ дорен, надорен, яъне ваёда всё равно ки шумо проблема дорен ё ки не. барои ҳамин ҳаракат кунен ки проблематона худтон ҳал кунен. ҳамин хел дӯстони азиз, видео астам дар кар видео дуру дароз накунам, бисёри бад гап назанам. Фикрои шумои интизор ҳастам ман ва чӣ хел гӯям бисёр саволҳо, ҳар хел саволҳо мешавад ва ман ай саволота умуман ҷавоб наметиҳам ё ки удалит мекунам шуна. Барои он ки ман намехоҳам ваёда ҷавоб гардондан, ягон чӣ гуфтан, барои он ки чӣ хел гӯям, биёин хубтараш ки ҳеҷ чӣ нагӯям. Биёин ҳамин кати видеои ба охир расонем. Хайр, то дидори оянда дар паноҳи худо бошед. Бо паго мебинем ки кани чӣ гапу чӣ коро мешавад.